шубатхона мардуми ноҳияи аз ноҳияи оно буданд ҳаст ҳозир аниқ 2 нафар парвандаи ҷиноятӣ шидагӣ аст. Як нафар гашта тадқиқот рафтааст аст парвандаи ҷиноятӣ оли номаълум то 100% собит нашавад исбот нашавад бошаду мо гуфта намешавад не ки 2 нафар аниқ ҳастанд. Зан нест не зан нест шубатхона зан нест озар фарзандашонанд не якташ донишҷӯ аст аз Москва аз шаҳри Иваново рафтагӣ аст. Ну, фамилияш донишҷӯ мо фамилияш Далер Ёқубҷон Далер Ёқубҷони Қурбоналӣ. як шаҳриёти ҷамоати вай чишма Ёқубҷони Қурбоналӣ ва Иброҳимов Далер Бузургович. Ёқубҷони Қурбоналиш ҷонижҷӯ аст дар шаҳри Иваново Федератсияи Русия курси сеюм намехонда мана таъсири ҳамин буд ки имсол мегӯем қариб хеле дохилшавӣ ҳавасмандшавӣ ҳамин мардум ба чӯи байналмилалӣ Федератсияи Русия кам шид дохилшавӣ шуд. таъсирша расм аст. شرایطش 100% بود. احمد از خون بسیار میگرفت. اون جایی کار میکرد جا؟ نه او اتریچنیک بود. بوجبه میخوندن؟ اوه اتریچنیک بود سپند ایولی میگرفت. شانس سپند میگرفت؟ تو 13-14 از او رو هم خودش میگن میگرفت. روسی اوه. او هم مسئله است اون تنقسی نداشت. بچه الخوم بود؟ اوه او هم چه خیلی شده. همیشه بچه الخوم بود هم اوه هم مکتب دنی هم گرم و تا المپیاد هم میرفت. чӣ хел буд вақташ гузашта дар иҷа нисбати мазҳаб масалан нисбати мазҳабу дар тень буд иҷа дабу бача намоз хонд бухон хан намозашам мехонд ака чӣ хел шида ки бо ҳам ҷашида аст баъд агу майдага чандум курс буд сеюм ин ҳам айванда буд ва ҳамуҷа таъсир карги бошанд